Мусафед, ин мусафеди дурӯғгӯ буда е. Охи мара гуфт, ки мегирам тура, парк мебарам, Душанбе мебарам, тамошо, ҳама ҷо тура тамошо мебарам. Рӯша сиёҳ када ин мусафеде. Иқа мусафеди дурӯғгӯ буда, ин мусафеди шайтон, дурӯғгӯ. Охи мара гуфта буд, ки ҳама ҷо тура тамошо мебарам, 100% тура ман нигоҳбин мекунам. Рӯзи дуруз ман мурдам аз иқира дар хонаи и ҳичи фикри мара намекунад. Мегӯя, ина 3 рӯз шида, ки ягон ҷо мара намебара. Мурдум аз иқира, дурӯғгӯ буда, шайтона ин мусафед, намешидаги буда. Э, мехезм, мерам, зиқ шидам, намеша қати ин мусафед, саром вайрон шида. Е, ма тамошо накунам, медонӣ чӣ кор мекунам ин мусафеда? Ҳози, ҳози ман нишон метам ин мусафеда. Нигоҳ, чӣ кор мекунам ин шайтона, ин мусафеда ҳози бе. Яга. Аруси навак да насиб боша, и зимистон фақат каду ҷӯшак када метум. Каду ҷӯшак када метум, ки ҳамин бохира насиб боша. Бо як рӯз мега, хана та ҳеч чи надора. Ина каду дора бахы ко. Я айналаям қорғым кега. Навак да як каду ҷам кунем, насиб боша. Чига мешава паша бах. Айналаям қорғым кега. Э, мусафед! Ала ба. Э, мусафеди дурӯғгӯ! Э, дурӯғгӯ, шайтон будаи ту! Барои чи? Ох, ту мара Я се я рӯз кампира бя бя нумала фертида. И тараф, и тараф. Чига пая? Ту ма тура гуфтам. Э, дурӯғгӯ, ту мара чӣ гуфта будӣ? Чӣ гуфта будум тура? Охи 3 рӯз шидай туи мо гуфта будӣ, ки ма тура парк мебарам тамошо, Душанбе мебарам тамошо, Ленобод мебарам тамошо. О, чӣ да ту дурӯғ мегӣ? Э, мусафед, чӣ дурӯғ мегӣ ту? Чӣ дурӯғ гуфтам? Барои чӣ дурӯғ гуфтӣ? Ту чӣ гуфта будӣ Ма мара? ҳамин кадора бифурӯшам, ман тура мебарам, ман кай дурӯғ гуфтам? Мара тез тамошо мебарӣ, кадуа дай сарат бумон, афаҳмидӣ? Кадуай тай сарат бумон. Чӣ, ма кадухӯрӣ омадам инҷа? Ама чӣ? Чӣ гуфта будӣ мара? А, мебарам. Чӣ Тура гуфта будӣ? гуфтум, ку мебарам охи. Ҳали Мара беса. тамошо мебарам гуфта Майш, будӣ. майш, Ман ман ҳавлӣ руфта дар хонаи шумо бигардум каду хӯрда. Ама бия, ҳамин кадора чӣ на да як ҷаму гир кунам, насиб боша, клиент биёд, бифурӯшам, мебарам та тамошо. Э, ту шайтон будаи, дурӯғгӯ, ту чӣ гуфта Бошум, будӣ? майдон, Э, ту чӣ хоҷи, гуфта будӣ айналай. мара? Ман каду намехӯрам, кадуа дай сарат мон, ай мусафед. Ҳоли даст тра, мусафед. Ҳоли ман тура соз мекунам. Ҳози ту қати як чӣ кардести, бозӣ кардести? Як мусафеди шайтони дурӯғгӯӣ. Охи чӣ қати ки ту бозӣ дорӣ? Э, ҳози тура бе ман хок та элак мегзарон ту вори мусафеда, фаҳмидӣ? Ҳози ту бе, ҳози тура ҳам хеле мекунам, ки охи ту мара кадухӯрӣ овардӣ. Ту мара гуфтӣ, ки тамошо мебарам, охи паркат мебарам, Данғара мебарам, Душанбе мебарам, Ленобод мебарам. Охи мара ту ҳами хеле пасудашӯӣ овардӣ, мара кадухӯрӣ овардӣ. Э, ту чӣ хел мусафеди шайтони охи? Э, ту чӣ хел мусафеди шайтони охи? Мегӯянд, ки ина шуку шуку. О, чӣ да шу кардам? Э, безор шидам охи, ина ай кори хона, ай ҳами мусафедгирӣ. Чӣ ами мусафед мегирӣ? Э, мусафедоро аҳ нагирен. Э, безор мегирӣ. Би меоран тани думи ду пасуда да сар мекунам, пасуда бишу, кор ку, кори хона ку. Охи ду кадура меоран, каду бухо. Охи чӣ дар кор ай шу кунӣ? Намекунам. Ами мусафеда чӣ да гирифтам? Охи безор шудам ай мусафед, намекунам дига ҳами шура. Холдорбой! Ҳала бай, биё, биё, Восеҷон, биё. Холдорбой! Ҳа, ҳасти ҳамин? Ҳа ҳа, биё, Восеҷон, биё, биё. Ассалому алайкум. Салом алейкум, сози, Восеҷон, биё, биё, Восеҷон, биё. Ҳа, Холдорбой. Ҳа, сози. Ассалому Восеҷон. алайкум. Саломатиҳо хубе, ҳама тарафа тинҷи охи. Реша. Бой, Холдорбой, ҳала бай. Як мусери кат ҳамата изо намекашӣ. Барои чӣ? 3 рӯз ай ман мезгарам, Аҳа. ҳамин саги ту боби Холдорбой. Ҳала бай. Гушнаву ташна хова ҳамунҷа. Я даҳану наметиҳам ора ту. Я брат, гум ша, айналай. Е. Қорғым кегре. Девонаи чи ту? Барои чӣ? Я таша я даҳанун додем, гӯшу майнама хӯрда. Намекунам ами мусафеда чӣ да гирифтам? Охи безор шудам ай мусафед. Оиша, номи ту гӯшу майнама бихӯра. Е.